пандемия 2020 шумораи муҳоҷирон дар русия ду баробар коҳиш ёфт исфара д мллион сомонӣ барои сутуни парчам сарф мешавад овозхони ӯзбек бо сабаби дини ислом аз шоу бизнес даст кашид дар <NOTAPILA> соли <NOTAPILA> 2020 бинобар пандемияи коронавирус шумораи муҳоҷирон дар русия тақрибан ду маротиба коҳиш ёфт дар ин хусус рия новости бо истинод ба вазорати корҳои дохилӣ хабар медиҳад ҳоло дар кишвар 63 миллион муҳоҷир боқӣ монданд дар ҳоле ки одатан ин шумора аз 9ӯ то 1 миллион нафарро ташкил медод айни замон 3 миллион шаҳрвандони хориҷӣ соҳиби патент ҳастанд соли гузашта ин нишондод 7 миллионро ташкил дода буд бо сабаби пандемияи коронавирус мақомот вуруд ба кишварро маҳдуд карданд ва бисёре аз лоиҳаҳои сохтмонӣ дар русия мутаваққиф шуданд ҳукумат чунин мешуморад ки дар натиҷаи тағйиротҳои ҷорӣ бозори меҳнат аллакай то 5 миллион нафар коргарон асосан муҳоҷирон аз хориҷи наздикро аз даст додааст дар робита ба ин рӯзҳои наздик вазорати сохтмони русия ба ҳукумат пешниҳодҳоеро оид ба ташкили вуруди содда кардашуда ба муҳоҷирони меҳнатӣ ба кор дар сохтмонҳо тақдим намуд тибқи маълумоти вазорати сохтмон дар сектори сохтмон норасоӣ тақрибан ксад навад ҳазор нафар коргарон мушоҳида мешавад қаблан вазорати корҳои дохилии русия хабар дода буд ки шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ дар русия нисбат ба моҳи сентябри соли гузашта чоряк коҳиш ёфта тақрибан яҳашт миллион нафарро ташкил додааст тибқи иттилои маркази тадқиқоти стратегӣ хуруҷи муҳоҷирон аз русия бо сабаби эпидемияи коронавирус боиси норасоии нерӯи корӣ дар 40 фоиз ширкатҳо намоён шудааст дар ояндаи наздик 15 физ ширкатҳо метавонанд ба зарурати зуд ҷалб кардани кадрҳои нав дучор оянд зеро талабот ба кормандон афзудааст раиси шаҳри москва сергей собянин сатҳи хуруҷи муҳоҷирон аз пойтахти русияро дар соли 202040 арзёбӣ кард проблема связана с тем что москве намного стало меньше мигрантов п на4 по отдельным оценкам это конечно влияет на рынок труда коршиносон бар ин назаранд ки пандемияи ҷаҳонӣ русияро аз кузури асосӣ дар муносибат бо осиёи марказӣ яъне муҳоҷирати меҳнатӣ маҳрум мекунад зеро бозори меҳнатии русия аҳамияти худро дар байни муҳоҷирони меҳнатии ин минтақа аз даст медиҳад дар шимоли тоҷикистон мақомоти маҳаллӣ аз буҷа 2230 0 сомонӣ тақрибан дусад ҳазор доллари илои мтаидаиаико барои бунёди сутуни парчам бо фаввора масраф хоҳанд кард менависад азия плс капсулаи зери парчами панҷоҳ метраро дар исфара раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода ҳангоми сафари корӣ ба шаҳр гузоштааст масоҳати майдон сифр аз сад шасту панҷ гектарро ташкил хоҳад кард ки арзиши лоиҳавии иншоот ду миллину дусаду си ҳазор сомониро ташкил медиҳад тибқи лоиҳа ҳудуди майдон сафолпӯш карда шуда дар ҳарду тараф фавораҳо ҷойгир хоҳанд шуд баланди сутуни парчам панҷоҳ метр ва андозаи парчам чордаҳ ба ҳафт метрро ташкил хоҳад кард ин аллакай сиюмин сутуни парчам дар кишвар аст онҳо тақрибан дар ҳама шаҳрҳои ҷумҳурӣ ва ҳатто дар деҳаҳои дурдаст низ мавҷуданд танҳо дар соли равон даҳ сутуни парчамҳои баландии гуногун аз б5 то 6 метр кушода шуд ва баландии сутуни парчами баландтарин дар шаҳри душанбе буда 65 метрро ташкил медиҳад ки сохтмони он соли 2у0 1 ба итмом расидааст ва барои бунёди он аз буҷа тақрибан 35 мллин сомонӣ сарф шудааст نهایت انشاءالله روزی ده همی دیکابر آوازخان معروفی چلو دو ساله ازبیکستان جهانگیر آتا در صحیفه اینستاگرام خود اعلان کرده است касби овозхониашро ба охир мерасонад зеро он хилофи ислом аст иттилоъ медиҳад радиои озодлик овозхони маъруф дар паёми видеои худ дар бораи қарори душвори худ нақл мекунад ки дар ду соли охир роҳи тай кардааш ӯро хеле азоб додааст зеро касбаш ба арзишҳои исломӣ мухолиф мебошад ӯ инчунин изҳор дошт ки минбаъд сурудхониро қатъ мекунад ва аз шунавандагонаш даъват кард ки тамоми сурудҳои ӯро аз телефон ва компютерҳояшон дур бикунанд сароянда дар назди мадрасаи кӯкелдашт дар шаҳри тошканд истода чунин гуфт бисмиллаҳ рроҳманиирроҳим ассалому алейкум дӯстони азиз ниҳоят иншоаллоҳ бо хости аллоҳ фикр мекунам ки дар ин дақиқаҳо ба саволҳои посух ёфтам ки ду сол маро азоб доданд ман шоу бизнесро тарк мекунам касбам ки дӯсташ медоштам маро ба чун дараҷа расонид бо кӯмаки ин касб ман эҳтироми халқамро ба даст овардам ва акнун тасмим гирифтам ки ба хотири аллоҳ аз сабаби он ки ба шариати мо мувофиқат намекунад онро тарк кунам ман ба мухлисонам ташаккур мегӯям ки солҳои тӯлонӣ сурудҳои маро гӯш карда маро кафкӯбӣ карданд ташаккур барои таваҷҷӯҳ ва эҳтироми шумо аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад اینچنین به دوستان و هموطنانم که از من و کاری سحنگی من ناراضی بودن سلامتی کامل می خواهم. از آنها خواهش می که مرا بو بخشند. الله از همه شما راضی باشد. سلامت باشد. لطفاً در باره کسب موسیقی من دیگر با من تماس نگیرم. یا کمپیتری لارو بولند و اولانه اوچه رو تشه سیلانه سارا پایم